дорухонаи шифофармо доруҳои босифат ва арзонро ба шумо пешниҳод менамояд. Эпимедиумная паста барои хунукиҳои бадан, равғани гули садбарг барои дарди сар, дарди дил ва гардиши хунро хуб кардан ва инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва зиёд кардани вазни шумо ё кам кардани вазни шумо ва равғани сиёҳдона барои ҳама намуди дардҳо. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. Ширкати шифо доруҳои арзон ва босифат. Ма тариқи суд депортация кардагиян ҳуй мешава ё ки не. Шумо ура нотуғурӣ нафаҳмем. Бисёри нафарат ҳақоратш мекунен. Падар худаш гражданство соли нагирифта, фарзанд ба воситаи гражданство гирифта наметавонад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. Бародарони азиз, дар як мавзӯе суҳбат мекунем ки ба муҳоҷирое ки дар Федератсияи Россия қарор доранд тааллуқ дора. Видеоро хуб тамошо кунед то аз хабари нав огоҳ бошен ва ба хатогиҳоро натиҳен. Ва хотиррасон мекунем ки касое ки мехоҳанд проверка кунанд виез чон кушодаҳа ё ки маҳкам ё касое ки мехоҳанд онлайн консултатсия бигиранд, саволҳои ҳуқуқӣ дошта бошанд, агар рақамҳои WhatsApp дар рӯи экран бинависонен, ҳам виезди шуморо проверка мекунанд ва ҳам ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонанд. Дар WhatsAppаш муроҷиат кунед. Ахбороти мо оиди патент гирифтан. Пас аз соли нав тағйирот ва иловаҳо ворид шуд. Айни ҳол ҳар як шахсияте ки ба Россия сафар мекунад ва регистратсияи худша дастрас мекунад. Дар ҳоле ки ба Россия сафар карден 14 рӯз муҳлат дорен шумо ки ба талон яму билетон бигарден ва мигратсиони картатон агар ки работа нависондагӣ бошаву вориди Россия шиден ва баъдан регистратсияра ки шумо ай ҳамун рӯзе ки дастрас мекунен, ай ҳамун рӯзи дастрас кардагитон дар тӯли як моҳ бояд патентам дастрас кунен. Вале аз як моҳ зиёд гузара агар баъд ки шумо патент супорӣ рафтанӣ бошен ба ФМС, шуморо 10,000 рубл ҷарима мекунанд. Аввалан баъдан ҳуҷҷатҳои шуморо қабул мекунанд. Пештар вақтҳо мешид ки вақте регистратсияра дастрас мекунен, баъди 2 моҳ ё ки 3 моҳуш патента агар дастрас мекарде ҳеҷ то намегуфтанд. Вале айни ҳол ай ҳамун рӯзе ки шумо регистратсияра дар дасти худтон мегире, ай ҳамун рӯз ҳисоб карда то як моҳа бояд патентонам бигирен ва агар ай як моҳ ки зиёд шид, мерен ҷарима месупорен 10,000 рубл ва баъд ФМС ҳуҷҷатҳои шуморо қабул мекунад барои ҳуҷҷатсупорӣ ва барои гирифтани патент. Ҳамин чиза хуб ба назар бигирен ва риоя кунед бародаро. Аз як моҳ зиёд нагзара ки бо 10,000 рубли дига зиёдтии худтон масраф мекунед. Ва бародаро аки саволҳоро мехонем ва ба комментарияҳо ҷавоб мегардонем. Хуб бо диққат гӯш кунед. Як кас нависонда: салом алейкум акаи Сорбон, ма агар якум бор Россия равам, чанд пул расход мекунам барои документ как мигрант? Барои документ, яъне ки ту якум бор ба Россия рафтанӣ бошай, аввал ай Тоҷикистон загранпаспорт мегирӣ ва баъд билет мехарӣ ва вақте ки ба Федератсияи Россия рафтӣ 4-5,000 рубли дига да регистратсия мекунӣ ва баъд ю тақрибан 20-22,000 рубли дига да патента дастрас мекунӣ. Ҳисоб кун ки барои як шахсият аз нол, яъне ки ай Тоҷикистон ба Россия рафтан то документоша буд кардан тақрибан 80,000 рубл ё ки 100,000 рубл дар кор мешавад. пули загран, пули билет, пули документ, патент регистратсиятон. Як кас дига нависондай Ҳуезов: салом алейкум акаи Сорбон, ман Россия омадам, 3 шабона рӯза патент кардан дар кор, агар накунӣ 10,000 штраф мекардан. Ростай ман 8 рӯзи дига вақт дорум, ҷавоб гардон ака. Бале, чихеле ки мо дар аввали видео гуфтем бародар, оиди ин масъала суҳбат кардем. Аввал Фирӯз Давлатов нависонда: бародар нафаҳмидам чихел ҷавоб додӣ. Ӯ савол дода буд вақте хондаиста бошӣ коллеҷ аблаба мебарад ба ҷавоби худат баъди буд кардан дуруст? Бародари азиз, ту нодуруст фаҳмидаӣ. Ма ба ӯ савол ҳамчунон ҷавоб додам. Яъне касое ки коллеҷ хондаистанд, оё ӯро хизмат мебаранд ё ки не? Ва ман гуфтам ки қонунгузории Федератсияи Россия муқаррар кардагиай касе ки синни солаш 21 сола шидагиай, ӯро
аллакай ба хизмат даъват кунанд. яъне ки коллеҷ шахсиятҳои дохил мешаванд, мехонанд ки ай синфи наҳумишон мебироянд ё ки баъди хатми мактаб баъди синфи 11 3 сола мехонанд, аллакай чон 21 сола мешавад ва 21 сола киши дар қонун омадагие ки ҳар касе ки коллеҷ мехона миёна мехона ба синни 21 солагӣ ки даромад вай ба хизмати ҳарбӣ даъват карда шавад. ин сухан дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ омадагие метавонӣ бо бидрои аз ҳамуҷа бихонӣ. амура тикток тиваи нависонда: салом акай Сорбон, ман мехоҳам аз синни 16 солагӣ ба Россия равам. Мактаб хономада паспортиян. метавонӣ рафта ба воситаи давернес танҳо хонда метавонӣ, вале ғайр аз хондан, мисол агар ту фикри кор кардан дошта бошӣ, кор наметавонӣ карда, чунки аз 18 солагӣ барои шаҳрванди хориҷӣ патент дода мешавад. шаҳриёр нависонда: салом алейкум акай Сорбон, савол доштам. моҳи сентябр омада будам, коғази вирус доштам, Тоҷикистон гирифта будам, метавонам ки ба ҳамин Тоҷикистон равам, ҳамин моҳ билет дорам, илтимос ҷавоб де. пешакӣ раҳмат. бародари азиз, яъне паспортча дар назар дошта бошӣ, ҳамун ҳуҷҷатеро ки дита ваксина гузарондагӣ, бале бо ширкати Somon Air метавонӣ, вале дар назар дошта бошӣ ки тест споридагиит, мақсад вақти рафтанат ай иҷа тест споридагӣ, вале ба ҳамун тести споридагӣ айуҷа омада наметавонӣ, бо айсари нав тест меспорӣ, чунки як тесте ки меспорӣ 72 соат пас бекор мешавад қоғазите. нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. Кароматулло нависонда: салом алейкум акай Сорбон, чаро ба саволи ман ҷавоб наметӣ? падар 5 сола дошта боша, фарзанд дошта боша, аснаванӣ мешавад барои гражданин карданда? бародари азиз, падар худаш гражданство оли нагирифта, фарзанд ба воситаи гражданство гирифта наметавонад. вақте ки падар гирифт гражданини Россияра, баъд метавонад ки аснаванӣ шававу фарзанд через падари худаш гражданини Федератсияи Россия шавад. Толибов Мирзобедил нависонда: чанд бор менависам, ҷавоб наметен акай Сорбон. аллоҳ нигаҳбонат боша. акай Сорбон, ма тариқи суд депортатсия кардагиам, ҳуй мешавад ё ки не? бародари азиз, дар ҳамин мавзӯъ чанд бор ма гап задам ва дар қарори авф омадагӣ буд ки депортое ки бо суд шудагиан авф мешаванд, вале дар муддати тез не. ба ҳамин хотир ма шуморо доим мегӯям ки рақамҳои WhatsApp да ҳастай, муҷа да бинависонен, проверка мекунад ки везди шумо кушода шудагия ё ки не, ва ногуфта намона бародаро, шумо ура нотуғрӣ нафаҳмем. бисёри нафарат ҳақоратш мекунен, намедонам ай чӣ сабаб, ай сабабе ки мафкураи паст дорем баъзеита. ӯ ягон чи виноват нест, ӯ ягон чи гунаҳгорам нест. вай ба як система проверка мекунад, ба фикрам да ҳамун система чи ответе ки бирора ба шумо роӣ мекунад отвеча. ба ҳамин хотир касе да намефора проверка накунавал. касе да ки мефора да ҳамун WhatsApp бинавис, проверка карданаш платния. Очилдиев нависонда: акай Сорбон, узбекиам гап за илтимос, дар Тоҷикистон узбекҳо бисёр шахсанд, ма худам узбекам, ма ака илоҷи боша, ака ҷавоб де. бародарои узбек ҳам бародарои мо ҳастанд ва мо эҳтиром дорем нисбати ӯ шахсиятҳо, вале ман худам наметавонам бо забони узбекӣ гап зада, намефаҳмам ва гап задарам наметавонам бародар, узри зиёд. як каси дига нависондаи Акрамӣ номаш: салом алейкум акай Сорбон, патента аз соли нав пеш мо 5 моҳа споридем, баъди соли нав патент қимат шид, разнишаш меспорем ё не? пешакӣ раҳмат. пешакӣ споридагӣ бошед як бора 5 моҳ ва 5 моҳ ки ба охир расид, баъд аз сари нав вақти 6 моҳ да меспорен 5900 рубли меспорен. плюс нависонда: агар дар Россия бе патент 4 моҳ гардем, муҳлати регистратсия гузарад, боз аз нав регистратсия продлит карда мешавад бе патент? бародаро, як чиза шумо ба назар бигирен, вақте ки дар мигратсиони картатон работа нависондагиен, шумо бояд ҳатман патент бигирен. барои чӣ? ба хотире ки
шумо дар мигратсиони картатон худтон даст мондагиен, мегӯен галочка мондагиен ки шумо коркунӣ рафтесен ва вақте ки шуморо дар рейдҳо меқапанд мегарди мегӯӣ ман кор намекунам, мигратсиони картаитро проверка мекунад работа нависондагӣ ва баъд барои чӣ мегӯяд работа нависондагӣ. ба ҳамин хотир ҳамин чиза хуб ба назар бигиред, касе ки работа нависондагӣ патент бигирен. ҳамчуноне ки шахсан ман худам дар ҳамин проблема дучор шудагӣ будам, мигратсиони картам работа нависондагӣ буд ва кор намекардам ва манам ҳамин гапа гуфтам ки айни ҳол ман кор накардастам. вақти моро адел бурдан, дар адел гуфт фарқ надорад ту кор кардеси накардеси, вақте ки дар мигратсиони карта чизе боша бояд мутобиқи талаботи аму амал кунӣ. ба ҳамин хотир хуб ба назар бигирен ин нозукиҳоро. бисёр касо ба назар намегиранд ё бисёр касо намедонанд. зз нависондай: ака билети душанбе Ташкент чанд сумай ва бо ҳуҷҷати ваксина Тоҷикистон рафта мешавад? ҳазор ҳозир рафту кушода аст. билети душанбе Ташкент тақрибан 4-5 рӯз пеш пурсида будам. билет ба самолёт ами душанбе ба Ташкент 7500 рубл буд ва ба ваксина намедонам бародар тест месупорӣ ба фикрам баъд мера. и тест супорӣ вобаста аз ширкатҳое ҳастанд ки ба ваксина танҳо иҷозат метиҳанд, вале боз ширкатҳое ҳастанд ки ҳам ваксина талаб мекунанд ё ки ба ҷои ваксина тест мепурсанд ва тесте ки барои Узбекистон рафтан месупорен ай дига ҷоҳо 72 соат пас бекор мешавад, ай Узбекистон 42 соат ё ки 44 соат вақт дорад. ин чизоро ба назар бигиред ва ба ҳамин мо барномаро ҷамъбаст мекунем бародаро. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.